дар бозии марказии даври 14-уми чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол байни дастаҳои Лигаи Якум дастаи ҳосилоти Фархор бо Регар Тадази шаҳри Турсунзода майдондорӣ намуда яке аз бозиҳои ҷолибу диданиро нишон доданд. Дидори мазкур дар варзишгоҳи марказии ноҳияи Фархор баргузор шуда аз дақиқаҳои аввал ҷолибу хотирмон ҷараён гирифт. Новобаста аз ҳуҷумҳои пайдарпайи футболбозони ҳосилот маҳз меҳмонон нахустин шуда ба задани голи аввал шарафёб шуданд. Голи мазкур дар дақиқаи 17 аз ҷониби ҳамлавари даста Диловаршоҳ Ғаниев бо як маҳорати баланд ба дарвозаи соҳибони майдон ворид карда шуд. ҳарчанд дар идомаи бозӣ ҳамлаварони дастаи ҳосилот чандин ҳолатҳои хуби голзаниро созмон дода бошанд ҳам, вале дарвозабони меҳмонон ҳуҷумҳои созмондодаро бартараф кард. дар дақиқаи 45-уми дидори имрӯза баъди бо даст бозӣ кардани ҳимоятгарони дастаи Регар, довари марказӣ зарбаи пеналти таъин намуд, ки имконияти мазкурро ҳамлавари ҳосилот Далер Чолов ба гол табдил дода, ҳисоби бозиро баробар 1-1 намуд. қисмати аввали бозӣ бо ҳамин ҳисоб ба анҷом расид. дар қисмати дуюми бозӣ бошад маҳз дастаи соҳибони майдон бартариро ба даст гирифта пай дар пай имкониятҳои голзаниро созмон медоданд, вале дар ин ҳолат дар ҷои ҳимоятгарон ва дар ҷои дигар боз ҳам дарвозабони меҳмонон бозии ҷолибу диданӣ нишон дода дар чандин ҳолат дарвозаро аз гол эмин нигоҳ дошт. дар нафасҳои охири дидори мазкур саҳитараш дар дақиқаи 85 Ибрагим Забиров дастаи Регар Тадазро дар ҳисоби бозӣ ба пеш бароварда голи дуюмро ба ҳадаф расонид. футболбозони соҳибони майдон ҳосилоти Фархор бошад баъди голи мазкур зуд идораи бозиро ба даст гирифта баъди иҷрои зарбаи кунҷӣ бо кӯшиши Муҳсин Мадулоев ҳисоби бозӣ баробар карда шуд. ҳамин тариқ бозии марказии даври 14-уми Лигаи Якум бо иштироки дастаҳои ҳосилоти Фархор ва Регар Тадази Турсунзода мусовӣ 2-2 ба анҷом расид.